Хай бародарои кӯдакакои майда ёра фаҳмидан дар кори бародаро. Кӯдакакои майда хеле аҳвол доранд. Дидем бародаро. Духтарҷонони соз мешавад, кӯдакҳоро азиқ кардем. Хоб бародарои азиз, бовар ки бисёр манзарои чи анда азиқ мешавад. Хоб баъд чӣ кор кардин апа? Чӣ ном доред? Духтартон апа? Чанд сола гуфтӣ апа? Чанд сол шид? Як се чор сол шид? Дар шаби хом дар ба дар будам, дар шаби хом чишмой мекунам, духтар майда чишмой мекунам ки ҳамин хуно дар назар чапа шида, ҳамин шох шида иҷога чанд сол шида ки дар инамиҷога. Агар ин хеле сиҳат саломат буден апа? Соз буден? Дар квартира будам. Ин хона кияй? Хонаи учам. Шавҳар ҳаст? Касал шидам дигара. Дигар суроғ накарда? Бародарои азиз, салом алейкум ҳаматонда. Иншоалло ки ҳаматон сиҳат саломатем бародарҷоно. Бародарои азиз, ин модаре ки моро даъват кардааст, чанд сол аст дар бистари беморияй. Ман бори аввал аст ки ҳамин тарафи қарибии Ҳисор омадем бародарои азиз. Ана ин модар бисёр хоҳиш кардан моро ки биёен аҳволи мо хабар бигирен, як бор хай ҳамин одамои дастбахайра нишон бидем ки чанд соле дар ҳамин бистари беморӣ хобем, аҳволмон ҳамин хел. Як ҳамсӯҳбат мешавем бародарои азиз ки модари мо чӣ кор кай, хоб сабаб чӣ шид апаҷони хеле шидем? Апамон бигӯ. Сабаби дарбадарӣ се гудак. Се гудак дорем? Ки раҳм меда. Ин фарзандои худтонанд? Апа? Духтари калонги ман иам касалия. Иам касалияи хоҳарона? Уш духтари майда ки. Ҳозир зиндагӣ дар ҳамин ҷа дигар шавҳар нигоҳ намекунад? Ба зарби инами эфиркам чикам фрида буда рӯи занош. Ҳамин талбудагӣ карем чӣ карем, як ого як миёрашон хехшуни гадоги мекунам, соз бошам ки бирам кор кунам, як ҷо квартира гирам. Ки раҳн меда, ишка раҳн намеда. Ба ин се гудак ҷой рафт надорам. Соз бошам ки бирам биталбам, гадоӣ кунам, кор кунам ки се гудак бача кунам. Намедонам чӣ кор кунам. Ҳамин хуна азоби сага дорам. Фарзандо калом даям. Ягон ҷо намехонам, на? Мехонед ягон ҷо? Мактаб мехонӣ та? Молодец. Ту мехонӣ? Иам намехонам? Мехонам. Мехонӣ ту? Синф чандӣ? Ду. Молодец. Хоб бародарои азиз, диден аҳволи ин модар чӣ будааст? Ин ҳамин чанд сол шид апа гуфтен дар бистари беморӣ? 3 сол, 3.5 сол шуда. Дар орзуи берунам. Берун рафта наметавонед шумо? Як гого лечение мекардам, соз мешид. Бе лечение, бе ҳечи нами ба ҳамин ҳол омадам. Задагӣ буд, яъне ман пусидагӣ буд. Мезатон? Давлени зад, намедонам чӣ зад. Пусидагӣ, яъне ман пусида буд. Намедонам, ай чунон безор шуд. Фикри ҳамин се гудак. Иншоалло апаҷон, ё ризқи рӯзии худшона доранд, Худованд ё ризқи худшона додааст. Шумо якбора Дар бистари беморӣ фикр бисёр накунед, апаҷон. Якбора худтон ай дасттон додан мумкин аст. Ҳичка неста ёра нигаҳбин кунад. Ё ба модар ниёз доранд. Оча мега хеста наметунам. Се кӯдака мебинам. Дилам реш реш меша. Ай худо мегум теҷун ма бигӣ. Кӯдакҳо хорзора. Хоб иҷа падар модар ҳасте апа? Отам гузаштага кампири модарма. Иси пули свет меояд, иси хунука. Кӯдакон касал шида. Ҳама касал мехоҳад аз зиндагӣ мекунед, а? Иҷа печка надоред? Плитаи светӣ доред? Чи свет ҳастай доим? Пули света зурм намерасад. Ях мекунам. Мегум як амфора камонам. Ҳар моҳ 600, 600 ай куҷо метавон? Иси кумур қарз қавола мекунам. Ами қариби касал шидам. Шиш касале духтари калонги. Бо доруош қимат қимата. Ҳар моҳ 600, 400, 300 мегам пули свет зурм намерасад. Иси доруам қимата. Ба зарби лечение. Шумо ягон ҳуҷҷат доред апа барои касалитон? Доштам, пенсия кунӣ гуфтан чӣ доштам. Бурдам. Барои пенсиякунӣ бурдам? Гуфтам 500 мекунем, чӣ мекунем, 4-5 та ай сар ма як ҷидём кол дорам. Хайр, аҳвол безеб нест. Номтон чи апа? Дилором. Дилором, а? Иҷа адреси куҷо иҷа апа? Тарафи Балх. Тарафи Балх Айнӣ мегаша. Айнӣ? Балх хела дурае ку иҷа? Нурободаш гуфтам. Навобод тарафи Айнӣ. Навобод, Навобод тарафи Айнӣ. Хоб рости гап ма бори аввал аз апаи тараф омадесам. Ана як холаи дигар ҳамин наздикии Балх омад будем, як фарзандша навор кардем. Ана ин хелае. Апаҷон ки мо айдис мономагира мекунем ки ёрдамтон кунанд. Мо айдис мономагира мекунем, одамои дастбахайр, Алло баракатшон бита бародаро. Ҳамин аҳвола диден, модаре ки дар бистари бемории фарзандо нест шароит, нигоҳ кардан, хонондан нест шароит. Яъне модарам хеле аҳвол дорад. Хоб чӣ ном дорӣ ту? Дилноза. Ту Дилноза ном дорӣ? Ту чӣ ном дорӣ? Дилрабо. Дилрабо. Ту чӣ ном дорӣ? Молодец. Хай, очатон ағам наметен охи? Очатон чанд қашид касалай? 3 моҳ шидам қашид. 3 моҳ ё 3 сол? 3 сол. 3 сол? Хай. Дору укол мекуна? Дору укол мекуна? Ҳай шумо очатонро ёрдам битен, а? О, духтарои хуб шен. Очатонро ёрдам кунед. Ҳай бародари азиз, як сета дастмол. Хоб, ҳастем дорем? Наёвардем. Хоб, бародарои азиз, аҳвол инам хеле илтимос мекунем ай ҳаматон бародарҷоно, бетараф набошед. Дар ҳамин моҳи мубораки Рамазон даст ёрӣ дароз кунем ба ниёзмандо. Як сумам ки боша бародаро, ҳам як сумам хайрай. Чанд қадаре ки хоҳад тавоноӣ дорем. Падаршон нигоҳ намекунад апа, а? Намекард, рӯи экран рӯи хай кам кам мекунад. Кам кам мекунад? Ёру бародаро Чӣ мегиранд хеле? Чӣ ном дорад? Алимент мегиранд? Не, мададино чӣ кар? Ба номи хидмат. А, ба номи хидмат карданиша? Ёрдам кунед. Ҳолом бада. Назар биличен мега личени намеша духтуро. Як уколи дору мегирим, ягар меша. Бо суме намеёв личени кунам. Тами хунаи загвара. Кӯдаком азоб кашед. Напартоед ма ғайраи худо, ғайраи шумо ҳеҷ ка надорам. Ако апо кӯмакам кунед ки се кӯдаки ман хор шид. Ҳеҷ кара шу наметани ёра. Шаб то саҳара ё. Кира мета, ёра ҳечка. Соз мешина, мерафтам, як ҷо кор мекардам, як ҷо квартира мегирифтам. Гиря накунед, духтарҷонон, соз мешавед, кӯдакҳоро азиқ кардем. Хоб, бародарои азиз, бовар ки бисёр манзарои чианда азиқ мешавед. Хоб, илтимос, бародаро, ёрдам кунем, ёрдам кунем, бародаро. Ин фарзандакошам ина майда будааст, я памам аҳволиш хеле будааст. Бародарҷоно, ана рақамое ки дар рӯи экран мебинед, чанда, япа? 554 25 79 79. 554 25 79 79. Чӣ карта, япаҷон? Ҳам Душанбе Сити, ҳам Алиф дорам. Алиф, Душанбе Сити. Ба ном, фамилия кие? Хидмат Бадрдинов Дилором. Бадрединова Дилором. Бадрединова Дилором. Бародарои азиз, илтимос, бародаро, дар ҳамин моҳи мубораки Рамазон ҳамин кӯдакакҳоро бин хирсанд мекунем, як данакҳошонро ширин мекунем, як сару формашон, як чанд қадаре ки метавонем, ёрдам кунем, бародарои азиз. Акота чӣ гуфтани ита? Ёрдамтон кунана, очата ёрдам кунан, соз шава очата. Хоб, хай, бародарои, кӯдакакҳои майда ёра фаҳмидан дар кори, бародаро. Кӯдакакҳои майда хеле аҳвол доранд, дидем, бародаро. Не, не, ягон кака бихарем, ягон қамфитак бирем, ягон чизак бихарем, майли. Бародарҷоно, илтимос мекунам, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, бародаро, ин ҳамин модарро дастгирӣ мекунем, ягон сумак ёрдамшон кунем, ҳамин фарзандакоша хирсанд кунем, бародаро. Чӣ гуфтем? Раҳмат бигин акаву таку. Акое ки ёрдамтон мекунанд, раҳмати калон. Ҳай, одамои дастбахайр, худо хайру баракатона зиёда кунад. Апаҷон, чӣ гуфтанӣ дар охир? Ёрдам кунанд, бояд чӣ кор кунӣ, апа? Додаро, апо, ако, напартоен ма, ҳоло хору зор шидагиё. Бояд, апаҷон, чӣ кор кунӣ? Савол ма ҷавоб надодӣ. Бояд чӣ кор кунӣ, апа? Ёрдамам кунанд, соз шам, бихезу айҷа бира. Дарди асоситон чи, апа? Соз шам, ки се кӯдак ба нигаҳ кунам, бирам як ҷода ҷо бигирам, бестам. Апаҷон, дарди асоситон чие? Чӣ дард дорем? Дардо ки ёрдамам кунанд, ки созам кунанд, айрӯи ҷога бихезам. Не, аммо ози шумо мегӯед, ки дар ҷога хом. Чӣ дард дорем охи? Дардтон чие, апа? Наметонам, неби даст помай кор мемонад, сарам давление пасту баланд мешавам, сарма ҷумуда наметонам. Чанд сол ши лечение гирифтам, маҳш надоштам, духтарма намешинохтам, айдакира ба зарби лечение иқашидам. Намедон, меган раги сараш кандагия, намеган киста дора, яда меган об дора, наметонам. Хай, бародарои азиз, инам хеле ёрдам кунен. Апа, як дар ҳаққи одамои дастбахайр дуо кунед, апа. Касе ёрдам мекунад, худо аҳ хориш накунад, бараката дар сараш бирезонад. Дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон дар куҷое боша, худо якша сад кунад, худо аҳ хориш накунад, хуҷаи Хизр ҳама вақт дар бараш бошад. Худоям, кӯдакакои кардан каҷи хорузори мара напайдояд. Қине бехуна бедари ишқара наметанад. Созшам, бирам як ҷо кор кунам, кӯдакома ҷо кунам, ҷои рафт надорам. Хоб, апаҷон, мо айдисмон омагира мекунем, ба мардум пешниҳод мекунем, апа. Ана, иншоалло, боварӣ дорем, ки одамои дастбахайр саҳми худшонро мегузоранд. Бародаро, илтимос мекунем, аз барои худо ёрдам кунем. Медонем, ки мисол мо наворое ки мекунем, картое ки мемонем, ба ҳамин ниёзмандо, яъне бигем, ба адресаш рост омада мерасад ва метавонед зангшон бизанед. Номротон гирёне, апа? Ҳама вақт гирёне охи номротона? Сетому нест, сето мебра сияз меша, сето гирон меша, меояд, додарҷон. Хай, бародаро, ина метавонед занг бизанед, қашон ҳам суҳбат шин. Адресҳои ҳамиҷа Навобод, Балх, Навобод, ам хеле апа. Хай, илтимос, бародаро, бетараф набошед, дар корҳои хай шарик шен, ёрдам кунед, ҳамин кӯдакакора хирсанд кунед, бародари азиз. Алло нигаҳтон дора, бародаро. Касое ки хонахаранд дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Хати роҳ, тамошо кунед, бародари азиз. Ҳамин хонае ки айнами бех сар мешава, бародаро, инами лавқати нигоҳ, айнамиҷа метавонед ки дарвозата бизанӣ. Нигоҳ кунед, қадар ҷои холӣ монина, метавонед ки ҷаво як гала чиз дига бикунед. Анаки драм гирем, бародаро, нигоҳ кунед. Ина дута хонаи барак кардагия, бародаро, нигоҳ кунед, дута хонаи барак кардагия. Ина дринша нигоҳ кунед, бародаро. Ина мобайнаш чор хонае даҷа, бародаро, чорта хонае. Яке аз шабаб ки шароите ки надоштан, дига накарданаш. Ин тайёр ина мегири, фасадаш тайёр мегири, дальше худат мекунӣ. Чорта хона, бародаро, бо ина мобайнаш чӣ карда. Ё ки, бародар, об ҳаста инҷа, бо огород, бародар. Ина инҷа ҳоҷатхонаи баняй, бародар, бибин. Ана ки хонаи баракша мера мебинед. Нигоҳ кунед, касое ки хонахарам, бародари азиз, ҳамин хона 170 000 да суҳбат мекунад бо бародари азиз. Касое ки хонахаранд, шароити хона нигоҳ кунед, бародаро. Инҷа ҳамаи чиз, условиё ҳастанд, ҳамаи чиз, условиё хона ҳастанд, бародаро. На даҷаш мехеле чӣ дошта. На хонае ки мисол бо зиндагӣ мекунанд, бародари азиз, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Ина як кухня дидем, бародаро, як кухня иҷаш. Инҷа бо печка доран, ина алов, ҳама ништяк. Ина кухня культурняки хушвакай. Ина як хонаи ДМГишай, ина як хонаи ДМГишай. Дидем, бародаро, нигоҳ кунед, ина хушрӯакай. Ина дидем, ина ҷа бо телевизор, ҷои телевизор ҳама, ина кондиционер, пансионер, тамоми чиз ҳастай. Бародарои азиз, диден шароити хонаш хелеай. Ина омад, ина касое ки хонахарам, бародаро, ина марҳамат ки аз сабабе ки свет нестай, бародарои азиз, ина хушрӯак чӣ кашидагия. Ина аз сабабе ки свет нестай, бародаро, торика. Агар хона беҳад базебай, хона хушрӯ фасон. Ина марҳамат, метавонед ки дар иҷа ина кат дорам. Ина хонахаро марҳамат кунед, 170 000 сомон, дар лави раҳай, бародаро. Даромада шуда ами бигем як 300 метр медурой, як 300 метр мегӯем, астағфирулло, где-то як чанд метр, як 50 метр вори медурой, бародаро, як 40-50 метр вори медурой, дар хона медурой, ай главный ра. Ина дидем, бародаро, марҳамат кунед, хонахаро, марҳамат кунед, биёен, ина хона бигирем. Ина ҳавлира диден хитон, рақамҳо да занг бизанед, бародаро, соҳиби хона қати суҳбат кунед. 170 000 бо суҳбат дора, бародарои азиз.